ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо карда лайку комментариҳои худро дареғ надорен. мо боша наворро оғоз муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнири UFC 286 баргузор гардид. биёед тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки имрӯз онҳоро маросими вазнкашӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст. апаго боша худи турнир баргузор мегардад. бахши мустақими ин турнирро дар куҷо ва соати чанд тамошо карда мешавад, мо навор карда ба шумо маълумоти пурра медиҳем. барои ҳамин ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нав бохабар бошед. шаби гузашта ташкилоти UFC расман эълон карданд ки рӯзи 21 октябр ба Абу-Даби бармегарданд ва дар он ҷо турнири UFC 294-ро ташкил мекунанд. бо эҳтимоли калон дар муҳорибаи асосии ин турнир Ислам Махаҷев зидди ғолиби муҳорибаи Чарлз Оливера ва Бенил Дарюш вомехӯрад. баъди баромадани ин хабар сардори дастаи тим Баёнов Раҷабалӣ Баёнов ана ҳамин аксро гузошта ба наздикӣ навишт. ҳамчунин хэштег Абу-Даби ва UFC илова кард. аз худи Самандар Муродов бошад дар поёни ин акс иншааллоҳ навиштааст. ва дӯстон чӣ гуна ки фаҳмиден Самандар дар ин турнир, яъне дар турнири UFC 294 ки рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби баргузор мегарда баромад кардан мехоҳад. хотиррасон мекунем ки Самандар Муродов айни замон дар Москва сбор гузашта истодааст ва тамринҳои худро оғоз кардааст. ҳамчунин бояд қайд кард ки Самандар Муродов маҳз дар Абу-Даби дар ташкилоти Raw to UFC ғалаба ба даст оварда соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуда буд. аммо барои дар UFC баромад кардан ташкилот аз Самандар визаи амрикоӣ талаб карданд. аз ҳамин сабаб дастаи Самандар барои ӯ визаи амрикоӣ омода карда истоданд. ва то визаи амрикоӣ омода шудан, Самандар Муродов метавонад ки аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC моҳи октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 гузаронад. аммо боша ба Самандар ва дасташ барор хоҳонем ва номи рақиби ӯро интизор мешавем. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор шаби гузашта интервюи калон дод ва хабар дод ки муҳорибаи ӯ зидди Майкл Чендлер дар вазни нимёна мегузарад ва ҳамчунин ӯ бо ғолиби муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс вохӯрдан мехоҳад. танҳо вазни нимёна муҳорибаи мо бо Чендлер дар вазни нимёна мегузарад. ма дар вазни нимёна меҷангум ва ин чиз аниқ аст. ва бале, ма бо ғолиби муҳорибаи Леон Эдвардс ва Камару Усман вохӯрдан мехоҳам. шояд ки ма ҳатто ба турнири UFC 286 рафта ин муҳорибаро бо тарзи зинда тамошо мекунам. илова бар ин, дар ин кард ҳамдастаи ма Гуннар Нелсон меҷангад ва ман муҳорибаи ӯро ва муҳорибаи унвониро бо тарзи зинда тамошо кардан мехостам, гуфтааст Макгрегор. хотиррасон мекунем ки ҳоло ҳам саҳна ва макони муҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер эълон шудагӣ нест. аз худи Конор Макгрегор боша ҳатто худро дар ширкати антидопингии USADA ба қайд гирифтагӣ нест. аз рӯи қоидаҳо ҷангвар агар ба муҳорибаҳо баргарда, пас ӯ 6 моҳ пеш бояд ки худро дар USADA ба қайд гирад ва баъди 6 моҳ агар дар организми ӯ ягон чиз ғайриқонунӣ пайдо накунанд, пас ӯ метавонад ки ба муҳориба барояд. аммо Конор Макгрегор ин корро карданӣ нест ва ӯ чунин суханҳо гуфт: ма шитобиданӣ нестам, мо доимо бо онҳо дар алоқаем. мо интервю ба нақша гирифтагем, вохӯрии расман ва баъд муҳорибаи моро расман эълон мекунанд. ягон гуна 6 моҳа муҳлат ки ҳама оиди ин чиз гап зада истоданд. ду анализи тоза тамом. фикр мекунем ки шумо баромади маро дер интизор намешавед, гуфтааст Макгрегор. ва чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, Конор ҳоло ҳам шартҳои худро мемонад ва UFC доимо бо шартҳои ӯ розӣ мешаванд ва фикр мекунем ки Майкл Чендлер ҳам розӣ мешавад, чунки ӯ чанд муддат пеш гуфта буд ки барои ӯ фарқ надорад ки Конор допинг истифода мебарад ё не. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонобод.